Ассалому алейкум дӯстони азиз, аз назарин саломати хуба ин духтарако боз магазини дӯст доштаи мо шумо омадем. Магазини Victoria's Secret. Иҷада нижни билёи фасон доран, аз мерем ай пеш бо машмода нишон метим. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-4 дарвозаи манарияди магазинои шишаги. Занг задан гуфтан барои нав омадаги аксиёи беҳтарин кардагиам барои подписчикон. ҳозир ҳамҷа рафтастем навор карда бо шумо да якта ба якта нишон метем. Чӣ тавре гуфтум байни 3-4 дарвоза тарафи пажарка. Ина рияди магазинои шишагӣ мешава. ҳозир ворид мегардем бо ман рақами ҳанами нуқтаи савдорам шумо да мефаҳмонам. ина духтаро нижни билё ҳама намудуш ҳаст. 126 магазин. мана бинен чихе новинка омадай. Двойка, брук, курта, ҳам паплинак, ҳама намудуш ҳастай. Мана нигоҳ кунен чихе фасонакан. То охира тамошо кунен, аксиёра мебинен духтаро. духтаракои азиз, хоҳен агар ки рӯтон сафед шава, бе доғи рӯ, бе маршинка, гладки ранги пластмаси фасон шава, пас инами хоҳарак да бинависен. шумора бо ширкати Атоми шинос мекуна. Корейская косметика яй беҳтарин маҳсулото дорад духтаро, чӣ барои маршинка, чӣ барои доғи рӯ, чӣ барои мисол афтидани мӯи сар. инчунин ҳар хела биодабавкаҳо дорад барои саломатии мо ки беҳтаринанд. инчунин духтарако коргар дар корадаи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед. дар инҷа хариди беҳуда нестай. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом, вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред. инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар тоҷикистон ҳам кушода мешава ширкат. барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай, обучения беплай. шумо аз звания намеафтен. убале ки шумо мекунед духтарако аз убали шумо намесӯза. хулас ҳам ширкат беҳтаринай, ҳам маҳсулотош беҳтаринанд, ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай. марамад инами хоҳарак да бинависед бо маълумоти бештара аз хичон мегирен. чӣ тавре ки гуфтум хариди ҳармоҳа нестай, хариди мисол маҷбурӣ нестай, хариди дигар нестай. барои авай дер накардан нависен духтарако. боварӣ дорум маъқултон мешавад. ана духтаракои азиз, ана мухе крестьянкои фасон омадай. бисёро крестьянка мекован. ина марамад қаглакош хушрӯ сабу как паплина на нархшон чандай 100 сомон духтаро. и крестьянкора бинен бовар кунедам қафасона канай пеш ҳам материалакошон ҳам духча бинен охи чихе хушрӯай 100 сомони. размеро ҳамаш аста. ина стандартай размеро тақрибан то ҳамин 52-54 мешава. марамад хоҳишмандо биёен бо айпеш хитон бинен. агар дар навор хушро дидагӣ набошед пас нависен, шуна сурат мепартоян. баъд як чизи дигара қайд кунем духтаро ки дастафшик анами хонуми зебо умедахонай мебаранд дастонда метиҳанд. бисёриҳо мепурсанд ки дастафшик занак бошад. ман аним хоҳарак шумода бурда мерасонад. инамҷа чӣ намуд крестьянкае ки мебинена 100 сомон. мана ҳамаи ҳамино 100 сомон. балишмеркошам аст. балишмеркашам ҳамин нархай. мана хеле паплинакошам аст. ёш крестьянка нестанд, лекин размерош калони хушрӯайн диден. глакошон фасон 100 сомони. паплина я намуд сабукае ки бовар кунен. паплинои гуанҷӯи хитоӣ будай духтарако. овда намедроя ҳичӣ намешава. ва иҷада бо двойкои хушрӯ доранд. мана марҳамат ина двойкошона бинен. ё чанд сомон? инои ҳам 100 сомонанд. бинен брукати хушрӯ иам тар карда духтагӣ будай. обда намедроя марамад почаш ҳастай. баъданам хе туникача дора сабу как. иҷада бинен чанд намуд расветка ҳастай. инам ҳамин то 54 тақрибан мешава размер. мана нигоҳ кунен охи чихе расветкои фасон ҳастай иҷада. ҳамаи ҳамино 100 сомонӣ. ина гароша каседа дар корай. мана хеле глако дар корай. мана рангошона бинен охи чихе фасонакан 100 сомонӣ. духтаро агар дар кортон бошад дарава как бигирен скриншот кунен партоен доставкатон мекунанд. ё ки нависен суратча мепартоен интихоб кунен. баъд халатҳо ҳастай. аз 70 сомон халат сар мешад духтаро. пахтагӣ ҳамаи размеро ҳастай. мана марамад ози бо як тиша мепӯшанд нишон метиҳанд. шумо бинен. мана
پوچه درست چند تومن؟ مانا دخترکو انا ای خلطورا نگاه کنن 70 تومانی چون توقعی باز توقعی تماشا کنن پوچه دروش هم هسته ایرا بینین دختروی که خلطو خوش رو بده اینو همراه بروکوشون بدین 150 سومونه چند تا گلای بعد میدونین دخترو رزمیروی اینو تا 120 کیلوگرم ودمده میشوه من زنهای عزیز رزمیروی کالون رزمیروی مایده کدومش کش مده در کره میتونید نویسین در و как доставкатон کنن چطوره که گفتم پوچه داشتین اینو двойка 150 сомон глора бинено хеч хеглакой фасон дора мана ҳамаи ҳамино 150 сомония халати тоқа хоҳен манаи модело ино 70 сомон ана ваёш боша двойко боша 150 сомони марамат биёен бо ай пешихтон бинен дар ҳақиқат ҳам ин нуқтаи савдора интихоб хеле зиёд дора интихоби фасон ира бинен тамошобино я новинкаи фасон омадагай ҳози ҳамин намуд пижамао мода шудагиян ҳама кофтастай марамад магазини Victoria's Secret овардаишона бинен чихе хушручай пуштиш кати ями топикиш ҳамаш турай мана двойка ҳама ҷода 200-220 сомонай леки ин нуқтаи савдода ина нигоҳ кунем кушодагиш ин нуқтаи савдода ино нархшон 140 сомонай марамад хоҳишмандо нависеншона бо сурат мепартоян интихоб кунен ира бинен чихе фасончай пушти топикшам ҳам хе турай диден 120 сомон баъд тройкаи фасони хушрӯ дора аввали 140 сомон ана тройкаи фасони хушрӯ дора 120 сомон ана ино 120 сомон ҳамиам 180 сомон я нархаш ҳози боша акция кардагиян 120 сомон ина ай пеш нишон дидим се та расветка дора се расветкаи фасони хушрӯ мана бинед майка дора бурук дора баъд бо шортик дора аҷоиботай качествашам хичам барои авай духтарако дер накунен метавонен ки нависен доставкатон мекунан чӣ тавре гуфтем доставщикшон духтаракай ана духтаракои хушрӯ ёша бинен тройкаяи фасонай бисёриё успед намекунан ами аксиора марамад ина бо аксияи навбатӣ ҳаме ки дидед дарав дархост кунен тройкаяи 50 сомон ҳами қабуглакош фасонай ина футболкаш мана бурукуш ҳози бо шортикам дора мана духтарако бинен и гили новинкашая 50 сомон духтаро ира бинен чихе глакои фасон доран ҳамаи ҳамино 50 сомони марамад кадомиш ки дар корай скриншот кунен партоен дар ва как шумода доставка мекунан фасониша бинен охи чихе хушрӯчаяне мана 50 сомонак ира бинен духтаро ҳами қамада ҳамино маҳқул шудан ино киртои ваян кристианка паплинакои кристианкаи ҳамиқа хушрӯча и бо глакоша бинен охи чихе фасонай ҳози ҳами сезони обозияй бисёртар духтаракоира барои обозӣ гирифтастиян леки хонадам и роҳатай духтаро ира бинен муллоймак паплинак бори гуанҷӯай духтаро ҳеҷ намешава обда намедроя шута мепӯшен чанд моделай ира медонен размерашон стандартай тақрибан ами то 52 мешава духтаракои подростковидам гирен хушрӯвай марамад метавонен дархост кунед ина ҳа кушодагиша бинен ҷада кушодагишам ҳастай аҷоиба кан биненда ана тамошобинони азиз ана хеле дилакора бисёр мепурсидан бинен чихе пижамакои фасон омадагай аз ҳамин як дилак чанд та ранг омадай чанд модел омадай дили калон дили майдатар бо дили майда ина ихе Victoria's Secret омадагай Louis Vuitton Dior ҳамаи чи омадагай бо ини дилиш сирхак будай хулас ҳамаи модело омадагай ино ҳама ҷода 170-180 иҷада аксия рафтастай 120 сомон марамад ҳам материалошон хушрӯвай ҳам сифатошон аҷоибай духтарако дархост кунен бурд мекунен чӣ тавре гуфтам духтарак бурда мерасонатона ана духтарако бисёриё купальникои маҳкам мепурсанд яъне буркини марамад дар магазини Victoria's Secret омадагиай бинен чихе хушрӯина кушодагиша бинен и ҳама чи дора ва турецки тозаяй ҳама ҷода 350 сомонай ин нуқтаи савдода бошад аксия рафтастай 260 сомони и шапчикашай мана кирташ мана бурукуш буркини маҳкамаки туркии хушрӯ ина расветкоша бинен баъд духтаро медонен че кӯдаконаям доранд бо купальникои откритиям доранд кадом моделе ки шумо да купальник дар корай метавонед нависеншона бо сурат мепартоян интихоб кунен
ана тамошобино пижамаҳои кӯдакона бисёриҳо интизор буданд. Марҳамат, ҳама намудаш омада, дили майда, дили калон, анахе Виктория Секрето, сиёҳаш, сирхаш, ҳама моделош омадагиай хуб аст духтаро. Нархшон 120 сомонай. Чӣ қадар диден? Аз ино калонош ҳам ҳаст. Метавонанд ки калоноша хитонда гирен, майдаошо кӯдакотонда гирен, парни пӯшен духтаро. Комплектакои фасон мешава. Хулас 120 сомонай ҳам хушрӯ места. Ман шахсан гирифтагим тақрибан барои ҳар се духтарака аҷоибот места таношонда ба хушрӯай материалшам. Ана баъдан духтарако пижамаҳои шолк омадагиай оригинал тоза бори гуанҷӯай духтаро. Ино четвёрка 4 та доранд, дилак шолки оригинал сабукак четвёрка нархаш 200 сомон. Инаи моделиш бошад двойка, иам шолкай, иам 200 сомонай духтаро, оригинал шай. Мана марҳамат. Ана баъд фенди мепурсиден. Фендиёи ина оригинал омадагиай шолк чанд та расветка дора, ино 150 сомон. Иам хушрӯй акция ҳамаи ҳамино нархошон нархои аксионаи духтаро. Марҳамат, агар дар кор бошад аз иноям метавонен ки дархост кунен, дарав доставкатон кунанд. Ана духтарои наиш беҳад хушрӯ. Ино размерошон калонай бебрукан. Ҳамқа материалш хушрӯчай шута мепӯшен. Нархшон 100 сомонай. Ина глора бинен чихе глои фасон дора. Беҳад глакои хушрӯ. Ё барои занҳои ҳомиладор, барои занҳои калонсол мешава, барое ки сабукай, хушрӯвай, кушотай. Баъд медонен то размерошон то размерои 120-140 килоа одамдам мешавад. Беҳад глакош фасонак. Ина расветкоша бинен охи чихе хушрӯвай. 100 сомон акция кати 100 сомонай духтаро. Марҳамат, шута мепӯшен, ҳичи намешава. Ана ки духтарако касе костюмчик пурсидаги буд. Марҳамат, ина михе костюмчико омадагиай кадо меша мегирен. Ино оригиналан, фосфорниян. Нархошон 100 сомон. Инаи ваёш бо новинкая диден. Костюмчик духтарако бисёр мепурса. Марҳамат, ина размерои калонам астай, майдаям астай. Кадо моделиш мода дар корай. Нависен ё ки хитон биёен ай пеш бинен. Ана кадо меша гирен 100 сомон комплект. Беҳад нархи хуб. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ум 4-ум дарвоза 126-ум магазини Виктория Секрет. Духтарако бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешава. Боварӣ дорум маҳқултон шид. Иҷада бовар мекунед. Мо як чанд чизакшона нишон додем. Иҷада беҳад вариант бисёрай чизе ки дар корай. Чи такпӯш, чи комплект, чи пижамау дигар. Ҳамаи инора бо шумо метавонед хичонда нависен, сурат мепартоянд, нархора мефаҳмонанд. Баъд метавонед интихоб карда харидорӣ кунед. Мана хайр, саломат бошен.